Намози шоми рӯзи ҷумъара мақсад мурдо мефаҳманд, ки ки омад зиёрат, ки наёмад зиёрат. Худо ҷоша ҷаннат кунад. Ина як саре ки манзилакш тоза мекунем, иншааллоҳ. Доктора Шерналиев Рамазону Тавоиҷонма, худо ҷоша ҷаннат кунад. Иди Қурбон ба ҳамат муборак боша. Албатта ки ҳар як кадонмо як наздик мона ай даст додагием. Пеш аид метавонем ки биёем анам хе сари манзилоро як тоза кунем, хуби хуб мешавада. Як навора ка гузоштам бо ҳамроҳи модарам, гуфтанд ки одамое ки модар надоранд, ман гуфтам ки сарма дар зонуи модарам мемонам, ором мешам. Гуфтанд мо модар надорем, чикор кунем? Ина сари манзил биёем, як тоза мекунем, сари манзил гира мекунед, дилтон холӣ мешавад. Ман рости гап момаву биби мегем, шумо хайна мо мома мегем, як хел одамо биби меган, бо ҳастай ки боби меган, мо бова мегем, бова мома. Одамое ҳастанд бибию бобо меган. Мо момаву бобои падарима дидагӣ нестиму, некем ҳана ҳами момама бибима дидагӣ, бибимон мора калон кардагиай ва мисли модармон калон кардагиай бибимо. Худо ҷоша ҷаннат кунад. Ина як саре ки манзилакш тоза мекунем, иншааллоҳ хуб мешавад. Ина бародарои азиз, дина дар намози ҷумъа ҳам будем, гуфтанд ки пеш аз иди Қурбон рафта сари манзилоро тоза кунанд. Дар ҳам масҷиди калони Душанбе ҳамин гапа гуфтанд. Ина бозам бо ман ба шумо гӯшат карда мегӯм, тозагӣ хуба, як биёен сари манзилоро тоза мекунем. Ай мурдагон ай мо чӣ мехоҳанд? Як кафдо, як кафдо мекунем дар ҳақшон. Худованди бузург ҷои ҳамаша ҷаннату мағфират кунад. Обиё дина ихта ама мешида, ама меша. Ин ҳами манзилода ҳама ҳами гузаштагиҳои мо ҳами манзилода, ин ҳамин теппое ки мебинед шумо, ҳам ки ба навор бигӣ, ҳами теппода ҳама ҳами ҳафт пуштои мо ай бигӯем, ҳами ҷода ҳама аз ҳами манзилу маконо хованд. Ҳами деҳаи Сантудаи мо ҳамашиш ба иш хешай, як решаву як пайванд дорем да имо ба имо. Ҳами дар миллати тоҷик бениҳоят корнамоиҳо кардагиай. Инҷоша як бор ба навор бигӣ. Ин доктор буд дар шаҳри Левакан, яъне Сарбанд, яъне Калинобод. Ин доктор Шеналиев Рамазон бениҳоят корнамоиҳо кардагиай дар халқи тоҷик, дар халқи деҳаи Сантуда бениҳоят дасташ расидагиай. Худованд ҷоша ҷаннат кунад. Хайна ҷошон ҷаннат шава. Доктора Шерналиев Рамазону Тавоиҷонма, худо ҷошон ҷаннат кунад. Ина бародарон мебинем хеле камтар тоза мекунем пеш аз ид, бениҳоят хуб мешавад. Ва халқи мо, ҳамин халқи мардуми Сантуда одатшон ҳамае ки пеш аз ид ҳама вақт ҳамхе тозагиву мақсад ҳамин чи ид ай қадим омадагиай мода. Хеле мумкин ҳама ҷода ҳам хеле бошад. Инҷа худованди бузург ҷои ҳамаша ҷаннат кунад. Поку Парвардигор. Ҳавзи Кавсар сероб кунад ҳамаша. نه بابا 4 اکتبر 88 سالگیش. رحمتی مجید عبدالحکیم. دوستان عزیز، ایروی شنیدی ما میگه که زیارت قبرستان همی بگهی پنجشنبه، همی نماز شما که خوندم بگهی پنجشنبه شب مقصد جمعه میدره تا با پگه نماز شام روز جمعه را مقصد مردم میفهمند که کی اومد زیارت کی نیومد زیارت. و بعد با اینا روز ایدم بسیار میریم که اون نماز ایدم میخونیم میریم. یکیم که ایروی شنیدیم من خیلی که تا نماز میگه زیارت قبرستان، تا نماز زیارت های قبرستان می دعا میکنید در حقشون آیات میخونیم. وقتی که نماز ایده که خوندن باید خونه بگردی دیگه، قبرستان نرین. که بسیار وقت میبینیم که نماز میخونیم و بعد نماز ایده میخونیم و بعد سری منزل میریم. مقصد باید پیش ای نماز بری. ایروی شنیدیم من راستی گپ نخوندم، اگه کرده بحث هم کردن نیستم و اینا گفتیسم با کسانی که میدونن همین مسئله را در کامنتر بنویسم با خوبتر میشه. خیلی پیش ای اید خلق ما هم خیلی که میان قبرستان ها رو تازه میکنن، یک به ترتیب میدرورن. خیلی بعد ای بهار علف ها هم قاق میشه، باید همین کار رو بکنی. خیلی تازگی خوبه همون وقت. باقی سربلند و خانوباد باشین. خدا یارو مددگاری همت. خدا نگهبان.